خانمان و خواهران عزیز، کسانی که خانه‌نشین و یا اینکه دانشجو هستند و میخواهند جیب و یا همیانشان پر از پول باشد و محتاج کسی نباشند، پس من به شما کار پیشنهاد میکنم. کار در شرکت فیبرلیک. کار خیلی آسان و قلای است. ابوچینیا و رجیستراسیا باشد رایگان، یعنی با قیدگیری و آموزش برای شما به پول است و معاش باشد از چالاکی خود شما وابسته است. شما می توانید در یک ماه از 70 سومان تا 7000 سومان معاش بگیرید. رقمی که روی اکران گذاشته شده است. شما می توانید زنگ بزنید و یا با واتساپشان مراجعت نمایید. با شما برار موفقیت و برکت را تمنا می کنم. جیب پر، چهره زیبا با فیبرلیک. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз дар садбаргем. Садбарг яъне ки центри шаҳрда бози скидка рафтеста. Скидкаи нами кроссовкаи якам кроссовкаи мужская нишон метем. ё мужская женская? Мужская, на? Чия? Униш мегуфта буданд. Мужская женская фарқ надошта будааст. ё 240 сомон буданд, ҳозир 99 сомон шудагианд. размерошон ҳастай, наметонед ки шумо хушрӯак аҳамияти размерош ҳамаш ҳаст. уни то инамҷара 99 сомонӣ. на качество бори гуанжо тозашай. Нигоҳ ҳама имна маркош ҳастай. мегирда ҳана чизое ки шумо мебинед, ё дар бозори корвон нестанд, ёра шпилка мегӯянд. иша хайбон номша хутон биёед дар комментария бинависед. ин шпилка саркриза нақшон 300 сомон. иам дар бозори дар садбаргай, садбарг дим этаж. рақам магазин чанд ба? рақам магазин 27 дим этаж мебуред. ҳамҷода нами чизои шпилкара меёбем ки ё дар бозор нестанд, бозори корбонда. ва бо ҷари музои дароз ҳастанд. ёшам нархи арзон қати вақте номи канали Либостиви ки гап мезанед, шумо да арзон гирифта дода метонанд. чӣ чизе ки ҳозир дар ҳамин ҷа ҳаст, ё ҳамаш чизои качествениянд, аҷибот оригиналанд. ине плоса пешки ки ҳозир шумо дидисед, ё 950 сомон буданд, ҳозир 490 сомон. аксия қати рафтестанд. аксияи нави дарунаш пашмай қоидави ё Туркия нака? ё турецкия намош? ине чизое ки шумо дидисед, ё ҳамаш истисоли Туркия. кожаи тоза. кожаи тоза. кадомед ки кожаи тоза суроғ мекардед, ина марҳамат бибинед, заказ кунед 490 сомонӣ. ҳайҷода бо мерава камтарак баланд мешавад, не ки чизе ки шумо мебинед 490 сомонда шумо харида метавонед. ин чизое ки ҳозир ҳастанд дар садбар дим этаж, магазин рақами 28. ай насия ҳам метавонед на корти салом қати. инаи кроссовкое ки шумо дидистед, ё 190 сом аксия шидагия. ина аксия рафтестай 190 сомон. ё борои Туркия. Туркия ин хеле чизои шумо мекофтед нестанд, ко корвонда нестанд. чизое ки ҳозир иҷада ҳастай корвонда нестанд. мабинед кроссовкое ки аҷиботанд. уни буда имрӯзи гапа мо фаҳмидем, униш ҳам духтарон метавонанд пӯшанд, ҳам бачаҳо. ҳам чизе ки шумо дидисед, ҳам метавонед сабзансан ки духтаро пӯшанд, ҳам бачаҳо. метара буда ҳастай. ин кроссовкашам аҷибот дорад. мегӯ ки аловда чидагия, ҷинҷ задагия. ҳамонтори аловда мондагия. не аловда сӯхтагӣ нест. ин асан дири коидашам хелда. ина 190 сомон. не кроссовкаш бо бениҳоят баъзе. Nike. Турки. Инаи Nike и Puma. Туркиш 100 пойда. Инҷо ҳаст беша мерава. 190 сомон. ин магазин дар Садбарга дим этаж.